табиати Тоҷикистон дар 4 фасли сол барои парвариши зоти гӯсфанди ҳисорӣ ба сом мувофиқ буда, маҳз иқлими хоси ин зоти машҳур ба шумор меравад. алҳол бо аввалиятҳои мавҷуда, вазн ва калонҷусагӣ, сифати гӯшт, зоти гӯсфанди ҳисорӣ дар ҷаҳон дар ҷои якум меистад. ҳарчанд зоти мазкур дар селексияи халқӣ ҳанӯз дар асри 6 дар ҳудуди мамлакати мо ба вуҷуд омадааст, вале ҷиҳати нодирияту бартариҳои зиёдаш нисбат ба дигар намудҳои зоти гӯсфандон айни замон дар мамлакатҳои зиёд ҳамчун зоти гӯсфанди ҳисорӣ парвариш карда мешавад. аз ҳама муҳим дар заминаи зоти гӯсфанди ҳисорӣ ба олимони тоҷик муяссар гардид, ки дар давоми 40 соли охир боз ду зоти ҳамшабеҳи зоти гӯсфанди ҳисориро ба вуҷуд оранд, ки яке аз дастовардҳои арзандаи олимони тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ ба шумор меравад. гӯсфанди зоти ҳисорӣ ин ифтихор ва моликияти халқи тоҷик аст ва ин гӯсфанд дар солҳои дар давраи соҳибистиқлолӣ давлати мо бениҳоят як тараққии хуб ёфт, яъне саршумори ин бештар гашт ва нисбати ин гӯсфанд таваҷҷӯҳ ниҳоят зиёд шуд ва ин пеш аз ҳама қайд кардан дар кор аст, ки ин бо таваҷҷӯҳ ва дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки дар солҳои наздик, яъне дар 3 соли охир бори сеюм аст, ки конференсияи умумиҷаҳонӣ дар мавзӯи гӯсфандони зоти ҳисорӣ баррасӣ мешавад ва дар ин ҷо олимон аз ҷумҳуриҳои Узбекистон, Туркманистон, Қазоқистон, Беларусия, Канада, Россия, Туркманистон ва дигар минтақаҳо иштирок намуда бори дигар дар бораи маҳсулнокии ин гӯсфанд, дар бораи он проблемаҳои муҳими рушди ин гӯсфанд гап заданд ва бори дигар таъкид карда шуд, ки ин гӯсфанд маҳз ба халқи тоҷик тааллуқ дорад, яъне ин гӯсфанд тариқи селексияи халқӣ аз тарафи мардуми тоҷик офарида шудааст. дар шаҳри душанбе ҳамоиши байналмилалии илмию амалии масъалаҳои ҳалталаби рушди гӯсфанди зоти ҳисорӣ баргузор гардид, ки дар ҷараёни он роҳи зиёд намудани саршумор муаррифии он дар сатҳи ҷаҳониро дар бар мегирид. гӯсфанди зоти ҳисорӣ ин таърихи хеле ҳам қадима дорад, яъне пайдоиши ин гӯсфанд ҳанӯз дар баъзе сарчашмаҳо қайд карда мешавад. Яъне дар китоби Бобоҷон Ғафуров омадааст, ки ин гӯсфанд дар давраи ҳукмронии давлати тоҳириён дар асрҳои 6-8 ҳанӯз пайдо шуда буд ва мардум ба парвариши ин гӯсфанд сару кор доштанд. яъне ин гӯсфанд маҳз дар ҳамин шароити водии ҳисори мо, дар ҳамин минтақаи мо офарида шудааст ва ин гӯсфанд сабаби ном гирифтани ин гӯсфандам гӯсфанди зоти ҳисорӣ маҳз ҳамин минтақаи офаридани офаринчи ӯ ба ҳисоб меравад ва аз ин минтақа гӯсфандони зоти ҳисорӣ ба дигар давлатҳо ва давлатҳои ҳамсояи мо, яъне ба бозорҳои он давраи Қарши, Самарқанд, Бухоро ва дигар ҷоҳо ба фурӯш бурда мешуданд ва паҳншавии ин гӯсфандҳо аз ҳамин ҷо сар задааст. Бо гӯсфанди зоти ҳисорӣ корҳои илмӣ тадқиқотӣ аз солҳои 20-уми асри гузашта оғоз карда шуд. яъне аввалин экспедитсияҳо аз тарафи институти зоотехникии Россия ташкил карда шуд ва олимони рус ба давлати мо омада, ба ин ҷумҳурии мо омада ин гӯсфандро муоина карданд ва мушоҳида карданд ва корҳои илмиро сар карданд ва бори аввал соли 1912 гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар намоишгоҳи умумирасиягии подшоҳӣ ба намоиш гузошта шуд, ки вазни ин гӯсфанд 212 килоро ташкил медод. зоти гӯсфанди ҳисорӣ бори аввал дар ёддоштҳои сайёҳи машҳури аврупоӣ Марко Поло дар баробари гӯсфанди кӯҳии Архар ишора гардидааст, ки ҳарду зот то ҳанӯз яке ҳамчун гӯсфанди ваҳшӣ ва дуюмӣ ба истилоҳ хонагӣ тадриҷан дар олам машҳур гардиданд. шӯҳрати беандозаро зоти гӯсфанди ҳисорӣ соли 1912 дар намоиши гӯсфандони Авроосиё дар шаҳри Москва бо вазни зиёда аз 200 килограмм ба даст овард, ки то ҳанӯз рекорди ҷаҳонӣ ба шумор рафта ҳамчун селексияи халқи тоҷик ба қайд гирифта шудааст. дар намоиши дастовардҳои илмии назариявӣ вобаста ба зоти гӯсфанди ҳисорӣ дар ин ҷо албоме истодааст, ки ба солҳои 72-уми асри гузашта тааллуқ дорад ва вақте ки онро варақ мезанем, дар ин ҷо вобаста ба баъзан хусусиятҳои хосаи зоти гӯсфанди ҳисорӣ иттилои зиёд дода шудааст ва дар ин ҷо
агар дар бораи ҷойҳое ки бештар зоти гӯсфанди мазкур парвариш карда мешавад, агар ақсуму савораҳо ҷудо дошта бошад, боз диққати ҳар як хонандаро вазнафзункунӣ зоти мазкур ба худ ҷалб мекунад, ки дар ин ҷо вазни зоти гӯсфанди ҳисорӣ аз 186 килограмм шурӯъ шуда то 188-170 килограммро нишон медиҳад ва мешавад зоти гӯсфанди ҳисорӣ бошад аз 120 то 136 то 140 килограммро ташкил медиҳад ва дар идома бошад албатта бо такмили корҳои зотпарварӣ ва дастовардҳои илмӣ боз дастовардҳо дар такмил ва беҳтар гардондани зоти гӯсфанди ҳисорӣ аз ҷониби олимони тоҷик зиёд шуданд ва чӣ хеле ки мебинем он нишондодҳое ки дар солҳои 80-уми асри гузашта дар нисбат ба зоти гӯсфанди ҳисорӣ буд, имрӯз бешак зиёд шудааст. имрӯз дар чарогоҳҳои тобистона ва зимистонаи ҷумҳурӣ парвариши гӯсфанди зоти ҳисорӣ ба роҳ монда шуда, дар соли 1989 дар заминаи ин зоти машҳур типи гӯсфанди фархорӣ офарида шуд, ки дар соҳаи зотпарварӣ ҳамчун зоти махсус эътироф гардидааст. баъдан стансияи чорводории илмӣ тадқиқотӣ дар ҷумҳурии мо ташкил ёфт аз соли 31 ва олимони тоҷик бо корҳои илмӣ бо ин гӯсфанд оғоз карда шуд ва дар натиҷа типи фархории гӯсфанди зоти ҳисорӣ офарида шуд, ки ин бениҳоят як маҳсулнокии баланди гӯшту равған дорад. яъне хушхорҳои ин гӯсфанд то 135-145 килограмм вазн мегиранд ва мешҳо бошад то 85-95 килограмм вазн доштанд. гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар ҳангоми омӯзиши ин гӯсфанд се авлоди ин гӯсфандҳо офарида шуд. яъне ин гӯсфанд авлодҳое дорад, ки авлоди якум ин маҳсулнокии баланди гӯшту равған мебошад. яъне ин гӯсфанд то 180-190 килограмм хушхорҳо вазни зинда доранд ва то баромади хуби гӯшту равған доранд. яъне баромади гӯшти ин гӯсфандон то 50-55% дар шароити чарогоҳӣ ташкил медиҳад. агар ин гӯсфандҳо ба тариқи махсус бордохӣ карда шаванд, баромади гӯшти ин гӯсфанд то 60-65%-ро ташкил медиҳад, ки ин барои таъмини амнияти озуқавории кишвари мо бениҳоят як нақши муҳим мебозад. дар ҳамоиши байналмилалии илму амалии рушди гӯсфанди зоти ҳисорӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, маҷлиси намояндагон вазорати кишоварзӣ, кумитаи бехатарии озуқаворӣ, агентии хоҷагии ҷангал, академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон, намояндагони мамлакатҳои ӯзбекистон, қазоқистон, беларус, канада, туркманистон ва дигар ниҳодҳои илмии мамлакат иштирок намуданд. Животноводы и ученые государства Таджикистана проводят по гисарских породах целенаправленная работа. Вот это третья международная конференция, практически конференция фестиваля выставки актуальной проблемы развития гисарских пород овец. Это позволяет, что не только в Таджикистане, но для совершенствования гисарских пород на всем уровне, на мировом уровне. Он совершенствует грубочестных овец во всем мире. дар ҷараёни ин ҳамоиши байналмилалӣ қайд гардид, ки дар заминаи зоти гӯсфанди ҳисорӣ соли 2022 зоти гӯсфанди ҳисорӣ типи шаҳринавӣ офарида шуд, ки аз лиҳози вазну калонҷусаӣ ба зоти ҳисорӣ баробар буда, барои зиёд гардидани саршумори ин зотҳои нодир мусоидат менамояд. гӯсфанди зоти ҳисорӣ чӣ қадре ки қомати баланд дорад, маҳсулнокии баланди гӯшту равған дорад, ин бо пеш бурдани корҳои илмӣ тадқиқотӣ бо дигар нишондодҳои ин гӯсфандро пайдо кардан мумкин аст. аз ин лиҳоз аз соли 1986 сар карда олимони тоҷик барои офаридани типи шаҳринавии гӯсфанди зоти ҳисорӣ корҳои илмӣ тадқиқотро оғоз намуданд. яъне гӯсфанди зоти типи шаҳринавии гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар ин гӯсфанд, яъне гӯшнокии ин гӯсфанд зиёд карда шуд. чуноне ки медонем бозор ҳозир талабот нисбати ба равғани гӯсфанд, ба гӯшти гӯсфанд эҳтиёҷ дорад, ба гӯшт эҳтиёҷ зиёдтар аст. барои ҳамин олимон самти парвариши
самти корҳои илми селексиониро тағйир дода, яъне гӯшнокии ин гӯсфандро зиёд намуданд. Яъне типи шаҳринавӣ ки офарида шуд, ин тип аз соли 1986 сар карда корҳои илми селексионӣ оғоз карда шуданд. аз соли 2023 ин гӯсфанд типи шаҳринавии гӯсфандони зоти ҳисорӣ аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон расман тасдиқи худро ёфт ва ин гӯсфанд ҳозир дар хоҷагиҳои зотпарварии мо дар минтақаҳои Варзо, дар Ҳисор, дар шаҳри Нав парвариш карда мешавад ва дар ин ҷо корхонаҳои хуби зотпарварӣ аст ки бо ин гӯсфанди типи шаҳринавии гӯсфандони зоти ҳисорӣ сару кор доранд. типи шаҳринавӣ офаридашуда дорои маҳсулнокии хуби гӯшту равған мебошад ва ин гӯсфанд метавонад ки дар оянда дар беҳ намудани зоту типҳое ки дар ҷумҳурии мо парвариш меёбанд, яъне гӯсфандоне ки дар чарикози мемонанд 93% чорводории мо, яъне гӯсфандони мо дар дасти аҳолӣ мавҷуд ҳастанд ва метавонад ин гӯсфанд дар оянда барои беҳ намудани маҳсулнокӣ ва сифати гӯсфандоне ки дар дасти аҳолӣ дар хонаводагиҳо парвариш карда метавонад як роли муҳим ва нақши муҳимро бозад. дар навбати худ олимони мамлакатҳои хориҷ ва созмони ҷаҳонии озуқа ва кишоварзии созмони милали муттаҳид иброз доштанд ки дар тамоми мамлакатҳо парвариши ин зоти асил бо номи зоти ҳисорӣ маъмул буда, ҳамчунин бояд зотҳое ки дар заминаи он офарида шуданд бояд ҳамчун типи зоти мазкур эътироф карда шавад ки талаботи ҳуқуқи муаллифӣ дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. Это ваше достояние, это ваше достижение, это достижение ученых таджикского народа. Почему? Потому что гисарская порода, она появилась в горной местности Таджикистана, и это является вашим достоянием, это является достижением таджикских ученых. Ну, конечно, вот сегодняшняя конференция тоже позволит тогда думать, что ученые встретятся, и они обсудят эти вопросы, и в какой части можно внедрить гисарскую породу у нас в Туркменистане. Над этим тоже будем думать и работать. хосияти зоти гӯсфанди ҳисорӣ дар вазн афзункунӣ дар ҷаҳон дар ҷойи аввал истода, ба ҳисоби меёнад дар чарогоҳҳои сермағзори тобистона 4.5 килограмм ғизо вазн афзункунияш ба 1 килограмм баробар мебошад. ҳамзамон кӯшиши олимон ба он равона гардидааст ки бояд сохти хуҷайрагӣ ва хуни зоти гӯсфанди ҳисорӣ ҳифз карда шавад. зеро агар архар дар табиати Тоҷикистон 10 000 сол пеш вуҷуд дошта бошад, гӯсфанди зоти ҳисорӣ тақрибан 14 асрро дар бар мегирад ва умияти ирсии ягона доранд ки ҳарду зоти гӯсфанд умияти сохти бадан вазну хислат мушобеҳи якдигаранду дар мавқеи худ Тоҷикистонро экосистемаи нодири моро муаррифӣ менамоянд. ҷиҳати омӯзиши гӯсфанди нодири тоҷикон, гӯсфанди зоти ҳисорӣ, як силсила китобу монографияу дастурҳои илми методӣ ба таб расиданд ва таърихи пайдоиши гӯсфанди ҳисорӣ ҳам хеле аҷиб аст, чунки ҳанӯз аз асрҳои 6-7 то ба ин дам сайёҳи венетсиягӣ Марк Поло ба гӯсфанди зоти ҳисорӣ таваҷҷӯҳ карда буд ва дар хотираҳои Марк Поло омадааст ки вақте ки ба водии ҳисор меояд ва гӯсфанди ҳисориро мебинад, мегӯяд ки ман ба як гӯсфанди азимҷусаи думбадори серавғани серрагу пайванди бисёр азим рох хӯрдам. ва аз ҳамун замон гӯсфанди ҳисорӣ таваҷҷӯҳи на танҳо олимони тоҷик, балки олимони хориҷи кишварро низ ба худ ҷалб карда буд ва ҳамин омӯзиши ҳамин гӯсфанди ҳисорӣ буд ки баъдтар олимони мо дар замони истиқлолият аз гӯсфанди зоти ҳисорӣ типҳои шаҳринавӣ ва фархорӣ тавлид ёфт. имрӯз ду типи нав аз гӯсфанди зоти ҳисорӣ ба вуҷуд омад дар Тоҷикистон ва имрӯз олимони тоҷик кӯшиш доранд, ҷаҳд мекунанд ки гӯсфанди зоти ҳисорӣ нигоҳ доранд ва аз ҷиҳати селексия илмӣ ҳамина рушд созанд. чуне ки сарвари давлат асосиёти усули ваҳдат муҳтарами ои Раҳмон таъкид месозад дар китоби чеҳраҳои мондагор. вазифаи имрӯзиёни мо иборат аз он аст ки мо ҳамун чеҳраҳои гузашта ва он ковишҳои илмӣ ки олимони мо ба вуҷуд овардану олимони мо пешниҳод карда буданд, амиро мо муаррифӣ бояд созем ва имрӯз бинед ки анамин пешниҳодҳои пешвои муаззами миллат имрӯз амалӣ мешаванд ва имрӯз чунин як кунгураи сеюми байналмилалии омӯзиши гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар шаҳри Душанбе ба вуқӯъ омадааст ва аллакай олимони бисёр кишварҳои ҳамсоя ва хориҷ дар ин ҷо ҳузур доранд ва онҳо бо як бисёр андешаҳои хеле ҷолиби худ дар назди ҳозирон баромад карданд ва бори дигар таъкид шуд ки гӯсфанди ҳисорӣ бисёр як таърихи хеле аҷиб дорад, чунки аввалан ки гӯсфанди нодир аст.
аз дигар ҷонварон аз дигар гӯсфандон бо чӣ фарқ мекунад? Бо якум бо сохти бадан, дуюм бо дар ҳама гуна тағйирёбии иқлим ин тез мусоидат мекунад, яъне ки дар ҳамун иқлим зиста метавонад, дар иқлими тағйирёбанда метавонад ки сукунат кунад ва ҳамеша дар баландиҳои 3-4 метр аз сатҳи балг зиндагӣ мекунад ва ғизои болаззат аст, гӯшташ ва бисёр дардҳо даво аст. Яъне гӯсфанди зоти ҳисории мо имрӯз бинед ки аллакай таваҷҷӯҳи хориҷиёнро ба худ ҷалб кардааст ва имрӯз як кунгураи бисёр баланд дар сатҳи баланд дар ин ҷо ҷараён дорад ва олимони хориҷа мана баромад карданд ва собит сохтанд ки имрӯз онҳо аз пайи омӯзиши гӯсфанди зоти ҳисорӣ мебошанд. Чунки баъзеҳо аз гӯё Марк Поло мегӯяд ки аз архар ба вуҷуд омадааст, дигар хеле ақидаҳо доранд, лекин муҳимаш ин ба таври селексияи халқӣ дар заминаи омӯзиш аз ҳамун асрҳои 60 дар миёни мардум ба вуҷуд омада буд ва то ба имрӯз мавриди таваҷҷӯҳи мардум қарор дорад. маҳз барои тақвияти генетикии зоти мазкур олимони тоҷик корҳои зиёдеро амалӣ гардонида истодаанд ки мақсад дар баробари нигоҳдории нишондодҳои зоти мазкур боз ҳам беҳтар кардани сохти хуҷайравии он барои садсолаҳои дигар аст. масъалаи мазкур дар ин ҳамоиши сатҳи байналмилалӣ аз ҷониби олимону муассисаҳои илмии парвариши зотҳои мазкур ва намояндагони сохторҳои марбута баррасӣ карда шуд. имрӯз агар дар ҷумҳурии 6 миллион сар гӯсфанд парвариш ёбаду 1 миллион сари он зотҳои мазкурро ташкил намояд, дар сурати зиёд намудани ин зотҳои сермаҳсул дар баробари таъмини эҳтиёҷи аҳолӣ ҳамчунин ба таври васеъ содироти гӯшти гӯсфанди ҳисорӣ ба миён меояд, ки албатта барои иқтисодиёт аҳамияти муҳим дорад. дар рӯзи дуюми ҳамоиши илмию амалии масъалаҳои ҳалталаби рушди гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар шаҳри ҳисор олимону чорводорон ва намояндагони мамлакатҳои хориҷ нахуст бо табиати водии ҳисор шинос шуданд ки баландиҳои қаторкӯҳи ҳисор ҳудуди чарогоҳҳои баҳории тобистона маҳсуб меёбад. дар идома дар варзишгоҳи шаҳри ҳисор зимни аз назаргузаронии намоиши маҳсулоти кишоварзӣ номгӯе пешниҳод гардид ки маҳз аз зоти мазкур омода карда мешавад. вақте ки дар бораи калонҷусагии зоти гӯсфанди ҳисорӣ сухан мегӯем, то агар чунин ҳолатро набинем шояд кам бовар кунем ки маҳз гуфтаи калонҷусагӣ ва вазни гӯсфанди ҳисорӣ чӣ бошад. гӯсфандоне ки дар ин ҷо алҳол мебинем аз 180 то 200 килограмм вазн доранд ва айни ҳол дар чарогоҳи тобистонаи арча дар мастчои кӯҳӣ ва баъзеи он дар мавзеи ромӣ дар чарогоҳи тобистона қарор доранд ва синни соли гӯсфандони мазкур бошад аз 3.5 то 4 солро дар бар мегирад ва тибқи меъёри нишондоди вазнавзункунии зоти гӯсфанди ҳисорӣ аз синни 3 то 3.5 вазни пурраи худро мегирад ки гӯсфандони мазкур 180 ва аз он тараф бошад гӯсфанде истодааст ки беш аз 200 килограмм вазн дорад. як хосияти хоси гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар он аст ки дар марғзор ва чарогоҳҳои тобистона аз 4.5 килограмм маводи хӯрока яъне растане ки истеъмол мекунад метавонад то 1 килограмм вазни худро афзун кунад ки ин нишондиҳандаи беҳтарин дар зоти гӯсфандон дар дунё ба ҳисоб меравад. қисми ҷолиби фестивали мазкур намоиши зоти гӯсфанди ҳисорӣ типи фархорӣ ва шаҳринавӣ буд ки ташкилотҳои кишоварзӣ аз ҳама гӯшаҳои мамлакат ва хоҷагиҳои махсуси зотпарварӣ иштирок намуданд. дар байни зиёда аз 630 зоте ки дар ҷаҳон зоти гӯсфандон ҳаст, гӯсфанди ҳисорӣ яке аз калонҷустатарин гӯсфандон ба ҳисоб меравад. дар байни бурдани корҳои илми тадқиқотӣ то ҳол пурра иқтидори генетикии гӯсфандони ҳисорӣ пурра иҷро нашудааст, чунки гӯсфанди ҳисорӣ ин
ягона гӯсфандест ки бо роҳи селексияи халқӣ ин заҳмати чорвадорон тоҷик аст. зимни пешниҳоди зоти нодири ҳисорӣ чорвадорон иттилоъ доданд ки бо роҳи такрор истеҳсолкунӣ ва хушзодкунӣ тавонистанд шумораи гӯсфанди ҳисориро афзун намоянд. дар хоҷагӣ 11600 сар ҷамъи умумӣ, аз ин 6800 сар мешо, 470 сар шукурҳои наслӣ мебошад. барои таваллуди 2024 1800 та барои моддаи 1400 та барои нав. нави гӯсфанди ҳисорӣ ҳамин мутобиқат мекунад ки ин дар баландиҳо дар ҳама хунукиҳо ки вай мегӯяд ҳамин ҷиҳат равғанноқӣ сифати гӯшт ҳама тарафа аз ҳамин ҳисоб фарқ мекунад. дар охирин намоиш барои муайян намудани ғолибон аз рӯи номинатсияҳои барраҳои соли 2024 меши беҳтарини наслдеҳ ва зоти ҳисории калонтарин баргузор гардид, ки барои иштирокчиён басо ҷолиб буд. дар ин ҷо дар ҳузури ҳама вазни зиндаи гӯсфандон муайян карда шуданд. ниҳоят қобилияти баланд доранд, ки ин қобилиятро дигар ягон намуди ҳайвоноти хоҷагии қишлоқ надорад ва барои беҳтар кардани ҳам сифат, ҳам вазн афзункунӣ, ҳам насл дар баробари корҳои зотпарварӣ, зодрӯёнӣ ба масъалаи хӯронидани ин зодҳои дохилӣ аҳамияти калон доданд дар кор. барои он ки пӯшида нест ки яке аз проблемаҳои дар соҳаи гӯсфандпарварӣ ин масъалаи хароб будани ҳолати чарогоҳҳои тирамоҳӣ ва зимистонаи мо мебошад. барои гирифтани насли хушзод дар зотҳои дохилии ин зоти бузург бояд пеш аз ҳама ҳолати чарогоҳҳои тирамоҳии мо бори дигар дар як сатҳи баланд баррасӣ карда шавад ва оиди беҳтар кардани ҳолати чарогоҳҳои тирамоҳӣ ва маданияти чарондан ҳамин масъала бояд ҳалли худро ёбад. дар номинатсияи барраҳои соли 2024 ҷойҳои аввалро мутаносибан вазнҳои 87, 74, 67 килограмм гирифта, дар номинатсияи калонтарин зоти гӯсфанди ҳисорӣ шоҳҷоиза насиби ширкати Симсим гардид, ки гӯсфанди баркашида 192 килограммро ташкил дод. мо аз ин хеле хурсанд ҳастем, ки ҳамин зоти ҳисориро дар байналмилалӣ дар сатҳи баланд мегузаронем. аз ин хушҳол ҳастем. ҳамчунин ҷо якумро бо вазни зинда аз 172 килограмм хоҷагии чорводорӣ аз шаҳри Ваҳдат соҳиб гардид. дар бораи зоти ҳисорӣ ҳамин гуфтанӣ ҳастам, ки бояд кушқори хуб, солуқи хуб, ҳамин сорти ҳисориро мо парвариш кунем ба мақсадмон нағз мерасем. мо аз соли бобогимон ҳамин омадӣ шудем гӯсфанди ҳисорӣ. мо ҳамин сорти ҳисорӣ нест накардем то ҳоло. то ҳозир нигоҳ дошта омадӣ шудем. мо дар хонамонам шароитҳои хуб кардагем, дар ҷоҳои шароитиам шароитҳои хуб кардагем. мо нағз худо мо ҳамон ки аз қафош ҳастем, шукори хуб мемунем, насли хуб мегирем. ҷои сеюм бо вазни 152 килограмм насиби хоҷагии зотпарварии Дилшод аз ноҳияи Варзоб гардид. ба ғолибон қитъаи замин дар масоҳати 3 гектар мукофотҳои пулӣ аз 10,000 то 5,000 тақдим гардида, ҳамчунин дигар иштирокчиёни фестивал хоҷагиҳое ки зоти гӯсфанди ҳисорӣ парвариш менамоянд бо мукофотҳои пулии хотиравӣ қадр карда шуданд. дар охири фестивал намоиши зоти гӯсфанди ҳисорӣ музоядаи гӯсфандони ҳисорӣ барои хушзодкунӣ баргузор гардид, ки хоҳишмандони иштирок намудан дар ин қисми чорабинӣ басо зиёд буд, ки тибқи квотаи Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои кишоварзони кишварҳои хориҷ низ як сар зоти гӯсфанди ҳисорӣ муайян гардида буд. дар фестивали мазкур ҳамчунин байни чорвадорон табодули таҷриба сурат гирифта, роҳҳои зиёд намудани саршумори ин зоти машҳур ва усулҳои муфиди парвариш баррасӣ гардид.
ҳамоиши байналмилалии илмию амалии масъалаҳои ҳалталаби рушди гӯсфанди ҳисорӣ дар тӯли 2 рӯз баргузор гардида барои олимону чорводорон ва роҳҳои рушди минбаъдии соҳаи чорводорӣ аҳамияти муҳимро касб намуд. дар ҷамъбасти ҳамоиши мазкур дар шаҳри ҳисор ки беш аз 400 сар зоти гӯсфандони ҳисорӣ, шаҳринавӣ ва фархурӣ пешниҳод шуда буд. албатта ҳар кадоми он низ вобаста ба хусусияти парвариш ва чарогоҳи тобистона аз якдигар то андозае фарқ мекарданд, вале нишондоди асосии он ки қариб 200 килограмм вазн дорад ва хусусияти вазнавзункунии рекордӣ дораду дар ҷаҳон калонҷусатарин зоти гӯсфанд ба ҳисоб меравад, дар ин ҷо ба ҳар як иштирокчӣ маълум буд. ва албатта баргузории чунин ҳамоиши сатҳи байналмилалӣ барои муаррифии зоти гӯсфанди ҳисорӣ мусоидат намуда, албатта барои рушди соҳа аҳамияти бештар хоҳад дорад.